ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ба ҳамаи ӯ подписчикони беҳтарини ма салом бори дигар. Умедворам ки тан сиҳату хона обод ҳастед. Ва имрӯзаи видеора мо имрӯз оғоз мекунем аз дохили маршруткаи д. Ози ман хонаи холам рафтистам. имрӯз пеш аз оғози кор ма бояд аму хонаи холам бирам. Як ҳамсояшон рости гап чӣ савдо мекардай? Ҳамин либосҳои занона савдо мекардай дар корвон. ҳозир ки корвон маҳкамай, чӣ хеле ки шумо медонед, корвон ки маҳкамай, ма ҷои боргирӣ ки надорам айни замон. Ана уҷа гуфтам бирам як бинам борои амон ҳамсояи холама, шояд ки ягонташ маъқул меша ё нархош маъқул мешавад. Ягон чи бихарам барои фурӯш. Мерам борора мебинам, баъд мехезам миём кор, рӯзи кориро оғоз мекунам. Хулоса ин раҳда ба навор гирифтестам ки шумо ями тарафҳои якум советскиро бинед ки чӣ қадр ҷойи хушрӯ сохтиян инҷада шашликхонаҳову қурутобхонаҳои чӣ қадр нағз сохтиян. Умедворам ки бо тани сиҳат ба ватан бармегардед ғарибои азиз ва омада аз анамиҷа шашлику қурутову дигар мехӯред. Ҳамихе ният дорам. Яна иҷора бинед, касое ки дер бози тарафа надед, яна бинед тарафи якум советския иҷада. Ози ма барам ку бинам чӣ мешава. Бо агар шава давоми рӯз шуморо ба навор мегирам. дӯстони азиз, охирон бор ма дар даруни маршрутка видео карда будам. ҳозир боша бегаҳай хона омадестем, иҷа додарам кор дошт. хисарамда ҳавая хонаи ма омадестай мада ёрдам кард. пакетома овард, ҳавая киртаи паплин пӯшидай, мардона киртаи паплини мардона биромадай. ҳавая ма ба навор бигирам, гуфтам шумода нишон тиям. Ҳамин намуд киртора духтари холаи ман медуза, дузандаяй. Агар ки раҳо кушода шава, баъд ман ягон рӯз пурра абзор мекунам, шумода нишон метам беҳад чиай салқини хушрӯвай, барое ки чӣ хеле ки медонед ҳозир то 45-50 градус гармаи Тоҷикистон ҳамин шабона рӯзда намешава. барои мардҳо ҳам, барои занҳо ҳам анамин намуд мато напӯшем намешава. ҳозир ҳамин 2 соли охир мода шидагиа чӣ хеле меган байни мардакода ҳамхеле киртои мардона остин калтош ҳастай, остин дрозош ҳастай. агар шава бо ма аз ягон дузанда ё ки духтари холам ба навор мегирам, шумода нишон метам. омада пицца ки осия дар мультик дидай пицца биби пицца кун пицца ки ба гуфтам бихестам хидмай ихтиро кардам я би байт дида чи хамир штар бухана овунама чи да помидору пиёзу чесноку фарш тамом ба ини бола ини хавайш да ягон чи шакиде ҳамун чиахи помидору пиёз чеснок ҳамуни бирён кадой болаш монду баъд дар духовка монду бо часпида я қахшру бирён кадаги ана баъд ихтарунда ба пицца када мехра аҷоиб омада хушрӯ аҷоиб хушрӯ омада инекин ҳозир вазаша мебинем подписчикони азиз ба ма шумода гап мезанам ба агар худо хоҳа видеои ояндада рецепти пурраша мо шумода нишон метиҳем мекунем доказа мекунем хола видеои ояндада пурра барое ки подписчикони мо бисёр писандшон меояд ма боварӣ дорам. меҳмон пицца ба маза омад? ҳар рӯз хонамон меои пицца хӯрӣ? хайзан тароӣ ку ёд бигира рой мекунӣ хайсос меҳмон киртада гап не чанд сум хариди киртата 75 сум агиҷо корвон маҳкама ман нав дидум и киртата хушрӯ хай хушрӯ неки нав гармишда не хушрӯ киртат аҷоибот майли хай бо биё азор раҳмат кунам барои сатмон мехтоман табгу азор раҳмат кунам ҳар рӯз меомадам они биё ҳар рӯз бугу пицца кунам хай чам хали кана хай пицца ра биги дар магазин бифурӯшо магазини либосада ки пицца харида мегирам клиенту табгу ки пицца оварага я бо бичашлам бу бепулак бичашлам я бо бичашлам бо харидаги ягон бор пицца
چند خیلی پیتزای ما ام خیلی کم کم چند سن 3 سامان بفروشن چی مزه نداره. اوه ها او پیتزای سیز ما یک جو مزه دوره او پیتزای اون خیلی عجیبه و 40-50 ما مزه دوره خیلی سوز همه محقول شده باشه شما دا مخرسن مایل خیلی بگو پد پیشکای مرا باری دیگر صبح خیر دوستانی عزیز ساعت 6 روزای 6 سحرای озима дар тризарак шуда кардам ки ҳавои тоза буд рӯи хона кӯдакози хован ҳама берун набинед чӣ хушрӯй берун дидам ки тар замино бо ма гуфтам касе овуша пида руфта боша баъд хушрӯй аҳамият додам ки ӯ тарафо ҳама ҷо тарай ай маълум шуд ки ишаб борон боридай камака кам боша борон боридай рӯзонада бисёрам ҳаво гарм шидастай рӯзои охир ҳамишаб шабона камакак борон боридай ҳаво як тозагӣ дорада бисёрам ҳавои тозаи хушрӯ шидай ози ма бояд дӯстони азиз чӣ кор кунам ма бояд ози пичин пазм як намуд барои хонаи ҳамсоя имрӯз хуштомани машона якҷо даъват кардагӣ ҳастанд бояд амҷо раванд хонаи ҳамсоя ана дӯстони азиз иҷада анамин вая ма шедраи лета кати кардаистам бисёртар кардаистем ҳам барои хонаи худмон ва ҳам якчанда хонаи ҳамсоя бояд баранд барои авай ма ози чӣ кор мекунам иҷада ҳам шедраи летаро майда кардам 2 тухма мешиканӣ шедраи лета 2 тухм камакак намак бешакар дӯстони азиз ба назар бигиред ба камакак дигар разрихритила кутонед камакак андозед баъд орда ягон бор ма чен накардам фақат ҳамихе ба чашм нигоҳ мекунем ҳами хамира мешӯрем то ҳами сахтак шиданша хамира мегирим мешӯри ордга ина бинем айнами шедраи летаи 500 грамма истифода бурдум даиҷа шумо метавонед ай майдакош чени ҳами хитон истифода баред чени хитон пазед ҳами пичинака ма бояд бисёртарак бипазам ози ман хай шумода нишон метавам чӣ хешид и осонакай медонам ки бисёриҳо мекунанд аз ҳамин намуд пичинак вай мекунанд творог кати мекунанд бисёриҳо вале ман ҳозир баъз гӯшонка мекунам яна иҷа вая варёни гӯшонка дорум дохилиам пичинакда мехоҳам андозам баъди тайёр кардани хамир набинед хамир амхе тунук мекунеду амхе стакан кати намхе кулула мебуред фора агар шумо хоҳед метавонед камакаки чӣ кунед хитон тунук кунед амира бе стакан иҷада бинед варёни гӯшонка андохтум ҳар яктаи амида ози ранги анами пирашки ира чӣ мекунем бинед намхе стакан кати буридам ози ранги пирашки ира чӣ мекунем мепечунем ина ози нигоҳ кунед дӯстони азиз бисёрам осона бисёрам ҳами хамир ҳами пичин чӣ қадар резонаки ки даҳанда об мешава анам хеле меояд хеле бисёр мегӯянд ки як пичине боша як пухтупазе боша ки бисёр мисол сабуки чӣ гӯем шумода вай шавада даҳанда об шава хулоса ҳам хеле ина бинед ранги ҳами пирашки мегирӣ мепечониша иҷада мози ҳамаша листа гирифтам тал задам листа руған накардам ҳами хел ино намечаспанд дар 220 дараҷа гармии ҳами лист духовка майра мепазам ана баъди пухтан бинед дӯстони азиз гарму гарм ҳамира гирифта чӣ кардан дар кор сахарни пудра кардан дар кор яма сахарни пудра шапидам ози иҷада вай мекунам хуштоману мегиран майда мекунан шумо бинед дохилишда чӣ варёнка хушрӯ омадай хичам чӣ қадар пичини резонаки аҷоиб маззашда тамоман гап нест бисёрам хушрӯ омадай ана дӯстони азиз бинед чӣ хушрӯ омадин беҳад пичини ба маззаи резонак омадаги хонада кунед шумо метавонед ҷои ҳами варёнкада мавиз андозед метавонед шоколад андозед метавонед мисол чормағзи дигар чизо ӯ баъд аз фантазияи ҳар як бонуи хонадон вобастагӣ дорад дӯстони азиз бисёр шид ҳами 500 грамм вай кати
шедрайлета катима тайёр кардам. Ин ҳамин лалии мо иҷада оқа калонам наомадаста, вале бисёрам калонай. Ин қадар шид ози бо як листи дигаш дар дохили мисол тафдонай ози пухтестай. Ира ози мо барои равон кардан тайёр кардем, барои хонаи ҳамсоя равон кардан тайёр кардем. дӯстони азиз, бонувони азиз, шумо аз ҳамин тайёр кунед. Медонам ки бисёриҳо медонанд, метонанд, вале касе намедонад. Тайёр кунед ҳам барои хӯрдани барои кӯдакҳо, барои хона, ҳам барои ягон ҷур равон кардан, мисол тӯю маракҳо. Бисёрам хушрӯй бамазза ва ҳамо шахсе ки мехӯра албатта ки шумо раҳмат мега, барои чӣ ки боварӣ дорам писанди ҳар як кас меояд чунин намуд ширинӣ. خلاصه ویدیوی ما به پایان میرسه.